Салом ба ҳама, салом YouTube, салом мухлисони электроника. Дарси дигарамро дар бораи яке аз радиоэлементҳои бигем ки қариб тамоми приборода, тамоми экспериментҳо, таҷрибаҳода истифода мекунем оянда. Ин диод мебошад. Диод ва чӣ хеле ки меган стабилитрон. Диод ва стабилитрон. Ду элементи навбатиро мегзарем. Марҳамат тамошо кунед. Ягон саволи иловагӣ бошад комментарияда нависед. Диод ё стабилитрон чунин детали радиоэлектронӣ мебошад ки қобилияти аз як тараф гузарондани қувваи ҷараён ё шиддатро доранд. Яъне ба лиҳози гуфтагии дарсҳои пештарабори бигем тавассути аналоги об агар фаҳмонем, ранги обратни клапан гуфтанӣ ҳаста. Аммо элементҳои сантехникида обратни клапан гуфтанӣ ҳаст. Агар аҳамият дода бошем, дар поёни термос часпондагӣ аст. Хел як ҳафта намуд дора бигем. Чидам клапани гуфтагимон баъзеш шланга ки барои об дорад, дараҷа як дастаки дигар. Ҳамонҷо диққат дода бошед, дар танаш низ чӣ стрелка кардагӣ аст. Аз кадом тараф ва кадом тараф, яъне об боло меравад аз поён, аз боло даҷа ки ҳамун клапан гуфтем, клапан дорад, пружин. Клапан фақат чӣ кор мекунад? Вақте аз тараф омадан клапана мебардора боло, аз боло мехоҳад об фуромадан, клапана чӣ кор мекунад? давлени фишор сазават мекунад, клапан поён мешавад ва чӣ роҳи оба маҳкам мекунад. Диод низ чунин бигем яке аз радиоэлемент аст ки ишораи шартиш дар бигем баъзе занҷиро чӣ хел кашида мешавад? Яъне ин тараф плюс, тараф минус меган, ин тараф анод, ин тараф катод меган. Аз ин тараф чӣ мешавад? қувваи ҷараён напряжение мегзаронад, аз тарафи баръакс бошад намегзаронад. Метавонем ба мисол обратни клапан агар мисол биёрем шо, метавонем чӣ хел тасвир кунем? метавонем ранги обратни клапан тасвир кунем ки ин барои шумо да фаҳм бошад. Ягон пружин барем, яъне дар вақти гуфтем қувваи ҷараён шиддат аз тараф дохил шудан, клапана чӣ кор мекунад? Клапана мебардорад. Вақте ҷараён дохил шид, занҷири мо сарбаст мешавад. Агар баръакс аз ин тараф бошад, вақте ки кушода бошад, вақте ки аз ин тараф баръакс пайваст мекунем, клапана чӣ кор мекунад? Клапана пахш мекунад, клапани мо гузаштан намеомад электронро. ин шакли одди тараниш барои шумо фаҳмем дар схема барои чӣ гузошта мешавад. Барои баъзе ҷода аст ки ток обратно мебиёяд, яке месӯзад схема, яке ягон корҳои дига мешавад дар схема. Диод чӣ кор мекунад? Диод ҳам як тараф ки гузарон, аз тарафи дигар обратно омадан тока намемонад. Дигари детали гуфтагии мо ки гуфтем, стабилитрон қариб ки ранги диод аст, фақат як дар ишораи шартиш як хати зиёдӣ дорад. ин ишораи шартиш. фарқият дар принсипи кориш аз диод чӣ аст гуфтем? Вақте дар диод мо қувваи ҷараён додем, мисол 12 волт 12 волт додем,
мумкин аст ки патерия напряжения меган камтар бурад, ягон барои гузаштан аз дохили вайш мумкин 11.5 ёки дигар камтарак чӣ шавад, кам шаваду но бе тағйирот назҷа берун шуда биравад. Вақте ки мо стабилитрон мегӯем, стабилитрон вазифаи асосии стабилизатсия яъне ана мутадил кардани ҳамо хушидат ё хоҷарон. Вақте стабилитрони мо ана ченакаш гирифтагӣ боша мисол 5 волт, мо вақте ки 12 волт метиҳем дар ана баромади мо чӣ? Дар баромади мо фақат 5 волт хориҷ мешавад. То амо дар бораи характеристикаш агар хоҳем кадом диод стабилитрони хати мо кор кардастем, мисол гуфтагӣ аст ки аз то мисол 3 волт ва ин кориш шиддати кориш бо ҳаст дар ҳаминҷа ампери кориш мисол амперш 5 амперда тоқадовар аст, тобовар аст. метавонем айси мисол 12 то 3 шиддат ё хоҳи ҷаронат тему дар баромадмон 5 волт мумкин баланч нагира 5 лекин як хоҳи мутадил карда шударо мо чӣ дар берунаш мегирем. Стабилитрон вазифаи ҳардушам як чиз аст. дар бисёри занҷирҳо чӣ хел пайваст мешавад? ранги ҳамо катоду аноди вай барем. хел пайваст мекунам. яке аз тарозу пайвастшо яктар зиёдитаринаш. чӣ хели диод, чӣ хели стабилитрон ҳардушам чӣ доранд? ҳардушам ана тавоноӣ доранд, яъне мощност ампераж меган. хоҳи ҷараён то чанд ампер тоқат мекунанд ва амо шиддати кори мисол аз чанд волт то чанд волт. диодам стабилитронам вобаста аз рӯи схемае ки ба мо ба қувват ё силаво ё кислобаточный чӣ хеле ки схема дар ҳамаша интихоб мекунем аз рӯи характеристикаш нишондиҳандаҳо параметраш ва дар схема истифода мебарем. ба ин дарси диод стабилитрони мо чизе ки мехостам гуфтам барои шумо гуфтем. саволо иловагӣ боша марҳамат комментарияда нависем. хайр, аз дастгириятон миннатдорам.